Милиция шаҳри Истаравшан ба ҳаракатҳои ба ҷомеа хавфноки ҷавони 22 сола истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе нуқта гузошт. Дастгир шуда дар дуздиҳои бисёр лаҳзаина аз манзилҳои истиқоматӣ дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои Истаравшан, Хуҷанд ва Бобоҷон Ғафуров гумонбар дониста мешавад. давоми моҳҳои май ва июн дар ҳудуди шаҳри Истаравшан содиршавии 4 дуздӣ ва як ҳолати суиқасди дуздӣ милитсияро водор мекунад барои амалии чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ. Фаъолияти оперативӣ чеҳраи нафареро муайян намуд, ки новбаста аз ҷавонӣ таҷрибаи ҷиноятӣ дошта як маротиба барои дуздӣ суд шудааст. Шаҳрванд Маъруфи Садриддин, ҷавони 22 сола, истиқоматкунандаи ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе, меҳмони нохондааст, ки баъди озод шудан аз муассисаи ислоҳӣ вилояти Суғдро барои кору истиқомат интихоб намудааст. Аммо беҳуда дар урфият одати бадро балои ҷон намегӯянд. аз рӯи маълумоти тафтишоти пешакӣ гумонбаршуда зимни қарор доштан дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ва машғул шудан ба мардикорӣ 10 ҷинояти дуздӣ содир намудааст, ки зарари он зиёда аз 11 000 сомониро ташкил медиҳад. манзилҳо бо дарвозаи қулф карда шуда объекти асосии ҳаракатҳои ҷиноятист. бо ҳамин шева гумонбаршуда Маъруфи Садриддин дар Истаравшан вориди 5 манзили истиқоматӣ воқеъ дар ҷамоатҳои Пошкент, тасарруфи пули нақд ва телефон дар маҷмӯъ 950 сомонӣ, қалъаи Калон, дуздии маблағи пулӣ ва тиловорӣ ба маблағи умумӣ 3600 сомонӣ, Зарҳалол, тасарруфи дучарха бо арзиши 600 сомонӣ, ба ҳамин монанд дуздии дучарха бо арзиши 450 сомонӣ аз маркази шаҳри Истаравшан ва суиқасди дуздӣ дар ҷамоати деҳоти Гули Сурх аз чапдастиҳоест, ки милитсия ба қайд гирифтааст. ҳамчунин се ҳолати дуздии дучарха аз даромадгоҳ ва саҳни ҳавлиҳо дар шаҳри Хуҷанд, ҳамин гуна далел дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва як воридшавии ғайриқонунӣ ва тасарруфи тиловорӣ ба маблағи 4000 сомонӣ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти ғулакандози ноҳияи Ҷабор Расулов кирдори ҷиноятиест, ки ба гумонбаршуда Маъруфи Садриддин нисбат дода мешавад. дуздиҳо ошкор ва дар асоси моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ бо оғоз намудани парвандаи ҷиноятӣ нисбати гумонбаршуда чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст.